дишаб футболбози мунтахаби тоҷикистон Парвезҷон Умарбоев бо дастаи Локомотив Пловдив дар Лигаи Аврупо бозӣ кард. Дар марҳилаи муқаддимотии Лигаи Аврупо Локомотив Пловдиви Болгария бо дастаи Искраи Черногория дар сафар бозӣ кард ва дар ин дидор Умарбоев тӯли 90 дақиқа дар майдон буд. Футболбози мазкур якчанд имконоти голзонӣ дошт, аммо аз онҳо истифода карда натавонист ва Локомотив Пловдив бо ҳисоби 1-0 бо голи задаи Илиев пирӯз гардида ба даври навбатӣ роҳ ёфт. умед бар он мебандем ки Локомотив Пловдив дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Аврупо бозӣ карда Парвезҷон Умарбоев бошад аввалин футболбози тоҷике мегардад ки дар ин мусобиқа иштирок хоҳад кард. бошгоҳи Барселона ба ҳуҷумкунандаи тими Лион Мусо Дембеле мароғ зоҳир кардааст. Сармураббии дуюми блауграниҳо Ҳенрик Ларсон ба бозингари 24-сола дар тамос шуда буд. Барселона бозингари мазкурро назорат дорад ва боварӣ дорад ки Мусо ҷойгузини Суарес дар ҳайати даста мегардад. Дар ин бора рӯзноманигори нашрияи Sky Sport Italia Ҷанлука Ди Мартсио хабар медиҳад. Дени Мёрфи шарҳ медиҳад ки чаро Тиаго фавран дар ҳайати асосии Ливерпул хоҳад буд. Дени Мёрфи боварӣ дорад ки Тиаго метавонад бозиро ҳам суст кунад ва ҳам онро суръат бахшад. Вай бозиро хеле хуб мехонад ва суръатро дикта мекунад ва метавонад бозиро суст ва суръат бахшад. На бисёр бозингарон ин корро карда метавонанд. Ёдовар мешавем ки қаблан хабар дода шуда буд ки Тиаго Алкантара аллакай оиди бастани шаҳрнома бо Ливерпул ба мувофиқа расидааст ва баъд аз анҷоми Лигаи Чемпионҳо ҳатман ба Ливерпул меравад. Вале то кунун ин трансфер расман тасдиқ нагардидааст.